Ассалому алайкум, дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи Рахш ТЖ. Дӯстони азиз, боз дар имрӯза навори нав якчанд мошинои нав нав роҳӣ карданд, ки мо қабул кардем, пешкашто мекунем бо нархҳои арзон арзон. Агар шумо дамхали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан бошад, марҳамат, сурат маълумот шад дар WhatsApp, имо экранбода роҳӣ кунед. Мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. Дар имрӯза навор ҳастем мошинои фурӯшӣ аз Тоҷикистон ва аз территорияи Москва. Ҳаст, дӯстон азиз, Daewoo Nexi, Opel Zafira, Opel Sedan, Opel Vectra B, ВАЗ 2106, яъне ки 06 ва боз ВАЗ 2107 ва ҳастанд сечкаҳои объёмный, сечкаҳои простой, Toyota Camry 2 ва Opel Astra G ва дигаран мошино ҳастанд, ки бо нархҳои арзон арзон баҳри шумо қабул кардем ай соҳибошон. Хоб, курси имрӯза бошад 1000 рубл, баробар аст ба 163 сомонӣ. Мо бошад навори имрӯза расад мекунем, то охираш тамошо кунед. Марҳамат, рафтем. Дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд, ки ба Тоҷикистон бор равон кардан, як компания грузоперевозка хуберо ба шумо тавсия метиҳем, ки компания ака Ёқуб. Яка борои шуморо аз территорияи Москва, Московский область ҷамъ мекунад ва ба территорияи Душанбе ҳамаи гӯшаш оварда мерасонанд. Ва инчунин 25 ноҳияи территорияи Хатлон, шаҳри Бохтар, Восе, Кӯлоб, Данғара, общем, Калхозобод, Уяли, общем, 25 ноҳияҳои Хатлон оварда мерасонанд. Якуним компания ҳаста, ки ба Хатлон ба ҳама ҷош бор ва дигар хеле дигар компаниҳо территорияи Кӯлоб ва дигар территория намераванд. Дӯстони азиз, дута шаҳр мебарам, мақсад ки территорияи Душанбе ҳамаи гӯшаш, Ваҳдат, Ёвон, Ҳисор, общем, ҳамаи ноҳияҳош ва территорияи Хатлон ҳамаи гӯшаҳош оварда мерасонанд. Бо мошини майдаам дорам, ки метавонад, ки бори мошини майда кард, борои шуморо аз ҷои кортон ва аз ҷои хонатон рафта гирад. Аз территорияи Москва ва Московский область бора қабул мекунанд. Агар шумо аз номи канали мо гап занед, ба шумо скидка ва арзон мекунанд. Сета рақам аст, ки ҳар се рақамошро кор мекунанд ва ҳар сешда имо, WhatsApp пайваст дорад. Грузоперевозка ака Ёқуб компания боварӣ аст, марҳамат, ба шумо тавсия метиҳем. Дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд, ки ба сарҳади Қазоқистон рафта биёянд комфортно, ба шумо тавсия метиҳем компания ака Умарро. И ака зиёда 10 сол аст қариб, ки таҷрибаи корӣ доранд ва ҳашт намуд мошинои комфортный доранд. Инами ҳамашон мошинои худашон, ки қариб ҳашт намуд мошин ҳаста, ки мошинои комфортный барои мошинои ҳаста, ки барои оилавӣ бурдан отдельно ҳаста, барои занҳо отдельно мошин ва ҳаста барои мардҳо отдельно. Ҳашт намуд мошин доранд, ки мошинои комфортный, замонавӣ, кадомиша худатон интихоб кунед. Компания акай Умар зиёда аз 7-8 сол аста, ки таҷрибаи корӣ дорад, яъне ки зиёда то 10 сол аста, ки дар ҳамин система кор кардесиянд. Ду та рақам аст, ки ҳар ду рақамҳошон 24 соат кор мекунад. Агар шумо хоҳед, ки ба сарҳади Қазоқистон рафта биёд комфортно, ина ба шумо тавсия метиҳем компания акай Умарро. Мо ҳар компания тавсия наметиҳем. Компания акай Умар компания боварӣ аст, одамоне ки опыти корӣ доранд. Ҳар ду рақамҳошон да имо, WhatsApp дорад. Аз номи канали мо гап занем, ба шумо скидка ва арзон мекунам. Марҳамат, тавсия метиҳем, комфортно рафта биёен ва дар ҳамин рақамҳошон занг занед, шуморо фаҳмода метиҳанд. Мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. Якум мошини фурӯшӣ имрӯза ҳастае, дӯстон, Daewoo Nexia ҳастае, ки дар кузови хэтчбек, инам хеле цвет. Соли барои 1995 ҳастае, ки ҳам газ, ҳам бензин кор мекунад. Объём мотор 1,6 литра, коробка механика. Мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин мега нав краска кардагиаст, краскаша мега нав кардем. Мошин мега фақат салонш камтар мега мелочёвка, салон мега дигар мошин 100%, дигар маҷош общем хуб астае. Ҳуҷҷатҳошам не ки бучдага, ходовой дорад, мотор 100%, чорта баллонош 70%. Мошинои беҳтарина, ба фикрам, ранги германский офиса, мошинои ба фикрам германския. Daewoo Nexia мега хеле ки дасти як одам нагашта, мақсад мошин мега такси гаштагӣ нестае. Айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе, пойтахт, ва фурӯхта мешавад бо нархи 15 000 сомонӣ, ки боз муомила мешавад. Мошинхари аниқ боша, мега омада аз пеш бинад, муомила мекунем. Ҳама ҷош мега 100%, фақат ҳамин камтар салонша мега исуса чиқор мезанем, мошинча беҳтарин мешавад. Краскаш нав, мошини шаҳрӣ дар Душанбеда гаштагиае. Ду та рақам аст, ҳар рақамҳошон 24 соат кор мекунад. Ахиронгишда имо, WhatsApp пайваст доранд. Шахсоне ки мегиред, марҳамат, рафта бинед пеш, бо муомила дорад. Мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастад, дӯстон, ки Opel Zafira ҳастае, ки хеле ки дасти як одамда гаштеса. Мошин мегӯяд 100%, просто мойка накарда сурат гирифтиян, ҳамин ду дона сурат доштае. Ҳолати мошин беҳтарин, ҳама чӣ дорад. Соли бароишаш 2002 соле, ки сӯзишвориш газ, бензина, гази еврочорам дорад. Объём мотор 1,6 Ecotec, коробкаш механика. Ҳолати мошин бадрон беҳтарина. Мошин кондиционер дорад, 4та электропакет, салон тоза, яксола ҳуҷҷат, 4 диска, ҳамаш 100%. Кондиционер, электропакет, салон тоза, яксола ҳуҷҷат, ходовой кадагӣ ва 4 диска. Балоношам ҳолати кория бадрон. Мошинча мегад на ходовая. Гази евро 4 дошта. Айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Тоҷикобод, тарафи ғарб мешавад ва фурӯхта мешавад бо нархи 60 мега. Бо харидори аниқ боша мегад муомила мекунем. 60 000 сомонӣ, дӯстони азиз, савдо дорад. Якумаш рақамҳои Тисел Тоҷикистон аст, кор мекунад, ва дуюмаш рақамҳои Россия аст, ки нашда WhatsApp пайваст доранд. Агар рақамҳои Тисел кор накард, дар WhatsApp-шон нависед, ба шумо ответ метиҳанд. Ҳам рақамҳои Тоҷикистон, ҳам рақамҳои Россия WhatsApp доранд. Шахсоне ки харидори аниқ боша мегад савдо мекунем. 2002 сола мошин мегад, хеле ки дасти як одамда гаштесай. Баромад, шахсоне ки мегирем, метавонед ки бештар маълумотша аз соҳибашон гирем. Мегзарем ба сеюм техникаи фурӯшӣ. Пулуки фурӯшӣ аст, бадрон, ки пулуки дукорпуса ҳастае, ки состояниеш беҳтарина мега, союзния, боқуввата, оҳанаш яъне соз ҳастае. Пулюк дукорпуса мега, дӯстони азиз, инам хеле ҳастае, чӣ хеле ки дар навор дидастем, барои ҷуфт кардан ҳастае. Нархаш мега 4200 сомонӣ аста, бо арзон мекунам ва қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, қишлоқи Ҷуҷидам. Хеле маълумотҳо нависад, дӯстони азиз. Шахсоне ки медонанд, ки барои чӣ ҳаста ҳамин хел чизо, хайр, шарт ки мо фаҳмонем. Ин ҳамин рақамҳои мегафони соҳибшунай. Нархш мега 4200 сомонӣ ҳаста, бо муомила мекунед, омада мега аз пеш бинед. Пулу ки ду корпуса. Хоб, ин ҳамҷа хай маълумотҳошон ҳастага. Шахсоне ки агар мехоҳанд харидан, ина рақамҳо кор мекунад, бо маълумотҳои бештарша ай соҳибашон гирен. Оҳанаш мега мақсад бақуввата, 100% мегирем, мечаспонем, фақат ҷуфт мекунӣ. Маълумотҳои пурра аз рақамҳошон. Лайкҳоро фаромӯш намекунем, мезанем ва навори моро полный худ поделиться кунем. Мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. ВАЗ 2107 аст, баъдоно ки мошинои советский, молодёжный, цветои сафед. Соли 56, 2003 соле, ки сушориш бензин, объём мотор 1,6 литр, коробкаш механика, состояние мошин мегад на ходовая. ВАЗ 2107, цветои сафед, мошинча мегад на ходовая. Айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ёвон ва фурӯхта мешавад бо нархи 8500 сомонӣ, ки боз муомила мекунанд, ё ки ба ягон Опелои хэтчбек, Опелои Вектра, ё ягон мошинои Ауди А4, ягон ҳамон мошин боша мега, алиш мега, болоиш мега сум метиҳем. Мошин на ходовай, 100%, мақсад нархш арзон аст, срочно пул дар дига намуд мошин мехаранд, ба хотири фурӯхтаистанд. Агар шумо мабодо, агар мақсад мошинои хэтчбек, Опелои Вектра ё ки ягон Ауди, ягон мошин бошад, болои шумо да сум метиҳанд, алиша мешавад. Мошин дар ноҳияи Ёвон, 2003 сол, родной краска сафед, мошин на ходовай. Ин ҳамин рақамҳои мегафони соҳибшон аст, ки 24 соат кор мекунад, ва ин рақамҳои Тиселшон. Дар рақамҳои мегафон WhatsApp дорам ва дар рақамҳои Тиселш, яъне ки прямой кор мекунад. Ай соҳибшон ай. Нархаш бениҳоят арзон, ба 2003 сола, ки тем более нархаш арзон, ҳам вариантҳои хуб аст, ки алиши болои сум метаҳанд. Шахсоне ки агар алиши бошад, бо беҳтар мешавад. Марҳамат, занг зада бештар маълумотша аз соҳибашон гирем. Мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Opel Vectra B аст, баъдрон ки Opel Vectra B, яъне ки дути дар Москва. Соли 56, 1996 аст, ки ҳам газ, ҳам бензин доштай, объём мотор 1,6 литре, коробкаш механикай. Мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин мегад 100% мега, маҷош как надай. Мошин бадрон дар учёт мондаги аст. Мошин мегад дар Москваи айни ҳол ва фурӯхта мешавад бо нархи 115 000 рубл, ки бо муомила мешавад. Якум рақамҳошо рақамҳои ахири 60 WhatsApp пайваст дорад ва дуюмаш рақамҳои дастишона, ки инаш 24 соат кор мекунад. Ҳад рақамҳошо рақамҳои Россия ҳастае, ки рақами дуюмгинаш ахирш 71 иш кор мекунад ва яш WhatsApp ай. Харидори аниқ боша мега бо муомила мекунем. Хай, як 900 рубла кадом ҷош мега кор дошта, мақсад як кадом як оҳанакаш ҳамуш 900 аз худ 900 рубл да. Дигар мошин мега сато дар учёт мондаги аст. Мошин дар Москва 115 000 рубл бо савдо дорад. Ая барои тоҷик хумонай. Шахсоне ки мехаред, срочно мега пул дар кор шуда мега, ба он хотир мошина мефурӯшем. Метавонед бештар маълумотша гиред ё ки рафта мошина аз пеш бинед ва савдо кунед, марҳамат. Мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F аст, баъдрон ки дар кузови седан, Opel седан аст, ки як дона сурат доштае, срочно фурӯхта мешавад. Соли 56, 1993 аст, ки ҳам газ, ҳам бензин дорад, объём мотор 1,6 литре, коробкаш механикаи. Мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин мегад ай учёт бировардага аст бадрон. Мошин мегад аккумулятори пачкай, моторш мегад нав кардага аст, салоншам тоза ва баллоншам ҳолати корӣ аст, соза. Мошин 100% мегад хеле ки даст як одамда гаштист. Мақсад имконият суратгирӣ набуда, мақсад суратша нагирифта. Хай шахсоне ки мегирен бо аниқ кунем, мумкин ки сурат гирифта, барое ки мо саросима реклама кардем, суратша пага дар роӣ мекунанд, дигар роӣ накардиянд. Мошин бадо нархаш 30 000 сомонӣ аст, ки бо конкретно арзон мешавад ва мошин айни ҳол дар шаҳри Кулобда қарор дорад. Якумаш рақами Вавилон Тоҷикистон аст, кор мекунад, ва дуюмаш рақамҳои Россия аст, ки нашам кор мекунад, нашда WhatsApp пайваст дорад. Мошин мегад на ходу, аккумулятор пачка, мотор кардагӣ, салон тоза. Нархаш 30 000 сомонӣ савдоро. Мошин дар Кулоб, марамат занг занед, бо арзон мекунанд. Мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Toyota Camry 2 аст бадрон, ки дубайский аст, ки цветои сафед, соли 2006 2009 соле, ки сӯзишвориш газ бензин, объём моторуш 2,4 литра, коробкаш автомат. Состояни мошин бадрон на ходу. Хай кондиционер, электропакет, мошин магнито, ҳама чиз 100% аст. Мошин меган на ходу. Мошин айни ҳол дар Душанбе дар қарор дорад ва фурӯхта мешавад бо нархи 90 000 сомонӣ, ки бо арзон мешавад, не ки фақат мега дар назди капоти мошин ба телефон мега умуман алиш намешавад. Агар ягон мақсад хонаи квартира аз тарафҳои аэропорт Душанбе бошад, мега алиш мега, тоқа ай назди аэропорт мега бошад, дигар тарафҳо не. Ва дигар фақат барои сумка ба мошин алиш намешавад, тоқа ба хона ай тарафи аэропорт боша, мегад алиш мекунем. Агар шахсоне ки агар сумкате мехара, омада мега мошина аз пеш бинам, ягон сум муомила мекунем. Илтимос, мега беҳуда норада накунем, фақат харидорон одами коргаранд, харидори аниқна рақамошон мегафон. Мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Toyota Corolla 1 аст бадрон, ки соли 2006 2005 сол, сӯзишвориш газ бензин, мотор 1,3 литр, коробка автомат. Мошин мега дар ҳолати хуби техникаи бадрон, тонировка надорад мошин. Хай состояниҳои зур нест, не, состоянии ҳолати миёнае, ҳолати кориае. 1,3 мотор, газ бензин, коробкаш автомат, инам хеле цвето, тонировка, ҳуҷҷатша надорад. Хай бо маълумотҳои пурраша мегирем. Мошин айни ҳол дар Душанбеи пойтахт, нархаш мегад 58 000 сомонӣ аст бадро, бисёр не, ягон сум мега муомила мекунем. Бисёри баъд арзон намешавад, барое ки нархаш беҳаминам арзон аст. Шахсони харидори аниқ бошанд, мегад мошина омада аз пеш бинанд, ягон сумша муомила мекунем. Дар Душанбе дар қарор, рақамошон мегафон. Шахсоне ки мегиред, харидори аниқ занг занед. Дӯстони азиз, ба хотири меҳнатҳои мо лайкиро фаромӯш намекунем, мегузорем ва агар имконият бошад, навори моро дар ватсапа имои ки бошад, поделиться кунем. Мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. Мерседес Бенз С класс аст бадрон, ки сечка объёмный, соли 2006 1997 аст, ки ҳам газ ҳам бензин кор мекунад. Объём моторш 1,8 литра, коробкаш механикаи. Мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Ҳуҷҷатҳои мошин буд шудага бадони азиз. Мошин чор диска, чорта электропакет, 97 сол, салон тоза ва родной краска. Мошин мега на ходу аст, мошинча хеле тоза, қай состояни соз аст. Айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ёвон ва фурӯхта мешавад бо нархи 47 000 сомонӣ, ки бо муомила мекунанд. 47 нархша бо дар назди капоти мошин мега савдо мекунем. Чор баллонаи ҳолати корӣ, чор диска дорад, як ҳуҷҷатча мекунем, мошина мегирем, фақат газ медиҳем. Ин ҳамин рақамҳо мегафон шуданд. Шахсоне ки мегиред, марҳамат, занг занем. Дӯстони азиз, шумо агарам хеле мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, чизе ки барои фурӯхтан бошад, марҳамат, дар мо роҳӣ кунем, мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. Мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. Боз як мошини фурӯшӣ аст дӯстон, ки Opel Astra G аст, ки цветои сафед, соли 2006 1998 аст, ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекунад, мотор 1,6 литра, коробка механика. Состояни мошин мега беҳтарин, на ходу. Мошин яксола тонировка дорад. Мошин мега ҳамаҷо сатфа, чор дискаи рамашка, чор балонаи 90%, салоншам тоза, ҳамаш на ходу аст. Мошин бадрон сатфа, номерош хай номерои транзит дай, мошин соз аст. 98 сол, яксола тонировка дорад, ҳолаташ мега беҳтаринай. Мошин айни ҳол дар Душанбеи пойтахт ва фурӯхта мешавад бо нархи 49 000 сомонӣ, ки бо харидори аниқ мегӯяд савдо муомила мекунем. Рақамҳошон дар поёни видео аст. Шахсоне ки мегирен, марҳамат, занг занед. Дӯстони азиз, ба шумо кадом намуд мошиное ки маркое ки лозим аст дар комментария нависед, пурра карда мо агар ёфтем якум шумода пешкаш мекунем. Лайк занед, фаромӯш накунед ва агар имконият бошад навора поделиться кунед. Мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ ҳастад дӯстон ки Opel Vectra A аст, ки соли 2006 1990 аст, ки ҳам газ ҳам бензин кор мекунад. Объём мотораш мега 1.8 8 клапана мега соҳибаш 1.8 8 клапана хел навистиян. Коробкаш механика аст, сайсари мошин мега находвай. Мошин мега дӯстони азиз, хай мақсад ки ҳамаш 100% аст мошин, аккумулятораш пачка, баллонош мега 80%, салон тоза. Мошин мега хеле ки дасти як одамда гаштест. Нархи мошин мега 13500 сомонӣ бо арзон мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бохташаҳри Қурғонтепада. Мошинча мега 100%. Хай экономия мега, мотораш ага 8 тан бошад, ки созай мега мошин. Хай шахсоне ки мегиранд рақамҳо мегафоншон дар поёни видео аст, кор мекунанд, метавонед ки бештар маълумотоша аз соҳибашон гирем. Мо меҳнат мекунем, лайкотон нагузорем, ҳамин қадр корш барои шумо. Мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. Боз як мошини фурӯшӣ ҳаст дӯстон ки Opel Astra F аст, ки дар кузови караван светои сафед, соли 2006 1993 аст, ки ҳам газ ҳам бензин кор мекунад, мотори 1.6 литра, коробкаш механика аст. Мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошинам хеле светои сафед аст, ақибаш хеле алиш кардаги, мақсад ки багажаш мақсад алиш кардаги аст, не ки мошин созае. Нархаш мега 14000 сомонӣ аст, бо арзон мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Данғара. 93 сол, хай дар 14000 дар ҳамин ҳозира вақта ҳамин ха мошин метиҳад. Мақсад ҳозир мошин беҳад нархҳошон қиматанд. Ин ҳамин 14000 аст, бо муомила мекунем, мега мошин дар ноҳияи Данғара. Шахсоне ки мегирен марҳамат занг занед. Дӯстони азиз, шумо дар мақсад ки мошинои фурӯшиай, хонаи, замина, квартира, аробаи, аспай, говмола, чизе ки бошад марҳамат роҳӣ кунед, мо рекламаш мекунем, мақсад шумо фақат тамошо кунед. Лайкҳоро гузорем, фаромӯш накунед ва навори моро поделиться кунед. Мегзарем ба 13 мошини фурӯшӣ. Боз як мошини фурӯшӣ арзон аст, ки ВАЗ 2106 нам хеле свето, соли 2006 1986 аст, ки суфериш бензини холӣ, мотор 1.6 литр, коробкаш механикаи. Мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин мега салон тоза, мошин мега хеле ки даст як одам нагашта, мошин соз, баллонаш ҳам ҳолати корӣ аст. Хай ҳуҷҷаташро нагуфтиян ва хадавоишро нагуфтиян, бештар маълумотша мегиред. Нархи мошин бадор ҳамагӣ 6000 сомонӣ аст, ки бо ҳамира муомила мекунанд. 6000 сомонӣ дар назди капоти мошин мегад муомила мекунем, яъне ки савдо дорад. Ин ҳамин рақамҳои 918 рақамҳои соҳиб шуда. Шахсоне ки мегиред марҳамат занг зада бештар маълумотҳои пурраша аз соҳибашон гиред. Дӯстони азиз, аз куҷое ки ба шумо чӣ хеле маркаи мошине ки лозим аст дар комментария нависед, пешкаштон мекунем. Ва ин буд навори имрӯзаи мо. То видеои оянда, Худо нигаҳбони ҳамаи шумо.